салом. ба фикрам мо шинос нестем, вале ман умедворам дӯст мешем. илтимос, якчанд дақиқа бо ман бимон. алло, Алло. Вай, мада Салим дар кор буд. бахшиш, телефони Салим нест, хато кардед. Дуруст, дар як рақам хато кардам. Номери вай бо 93 сар мешуд. Аз шумо бо 94. Номератон монанд бошад, айби ман чи? касиро айбдор кардан шарт нест, бо эътибор бошед кифоя. аз шумо як чӣ пурсам мумкин? чӣ будааст пурсед? баъзе вақто амхе хато карда истам мумкин? не, хех чӣ ба? чунки ҳозир хато мекунед, хаёлотон сиёҳ мешавад. модаратон шуморо хато накарда таваллуд кардааст. хизмати ӯро кунед. агар хато кардан гиред, аз имон дур мешавед. 5 вақт намоз монда мерад. дар вақт хато мекунед, ҷамонитон хазо мешавад. дар охир ақли маро низ медузед. хаё, ибо, номус айвандбур мешавад. вале тақдир хато намекунад. агар тақдир бошад, дар вақташ маро бехато меёбед. ман шуморо бехато мешиносам. аммо ҳозир узр, вақтатонро гирифта намехоҳам. фаҳмо, раҳмат.